Ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. Дар як ноҳияи шаҳри нав хоҷагии Ҳоҷи Аҳмад омадем ва як нав лимон. Ман ин хеле лимона дар Колхозобод дидагӣ будам. Ин як аҷоиб лимон. Ин лимоне ки қуша қуша мебандад. Ба шумо як нишонтиам, кайф кунед. Ана қуша қуша лимон мебандад. Ин лимон ин кулула, лампочка не, кулула. Ин сорти куҷое бошад, намедонам. Ина бардоред. Э э э, ана қаб, ана қаб, ана ҳамина вақте пухт, ман там мебиём, майлаш файрод мекунам, ана ман снимать мекунам. Ина бинед, ин кулула кулула мебандад, дар тамоми ҷош мебандад, дар тамоми ҷош, он тарафшам, ин тарафшам, ҳамашам, мана ин тарафшам кулула, мана қуша қуша мебандад, қуша қуша мебандад. Уҷа бинед, она қушоша бинед. Э, аҷоиб, аҷоиб. Ана инаша мебинем, ҳамҷо бардоре кани. Ина бине, ин сорти лимона номша кадом медонад, манда гап занад, подписчико. Майер ин нест, ба гумонам. Э, ина бине, охи, ин чӣ хеле лимон бошад? Ина бине, қуша қуша бастагӣ, ҳам қадар, ҳамин қадар бисёр мебандад, ки ина як ҳозир бо мебинем. Ҳамон лимона бине, ина бинед. Не, инаш дарозак ку ё ҳавая? Не, вайш дарозак. Иш дарозак. Ана ин кулула, ина бинед. Бардор, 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 бардор. Ина бинед. Лимонои хонаи мо хел нест. Ин номаш чия, намедонам. Ин беҳтарин. Худо насиб кунад, иншоаллоҳ насиб бошад. Аз ин лимонои беҳтарин ба шумо соҳиб шудед. Ина, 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 ана. Инаш дига хеле ин. Не, апелсин, и параш лимон. Як дарахт апел, нимаш апелсинай. Нимаш не апелсин, ин навдаш апелсин ва иш лимон. Аҷоиб, а? Бо иш дига ку, ин дарозак, ин инош. Чӣ хеле лимон? Инам қуша қуша, ин дарозак, ин кулула не. Ҳай, агар мутахассисо бошанд, гап зананд кани, аз тарафи Колхозобод, аз тарафи Қумсангир ҳамин чӣ лимоно аст? Мана ин қуша қуша мебандад. Мана ина бине. Қуша қуша мебанда. Инаш кулула, мана бинед, а? Инаш кулула. Ваяш дарозтар буд. Хай, ҳамдиёрони азиз, мана ина, ина, инаш дароз. Қуша қуша, ине ки дароз аст. Хай, дар паноҳи Худо бошед. Мана барои шумо якта аҷоиб наворам пешниҳод кардам ман ба шумо. Шумо ҳамин наворҳоро тамошо карда роҳат кунед ва баҳс кунем, кадометон агар донед. Мана мегузарем ин лимонхонааш. Ин чанд ба чанд, ҷураҷон? 10 ба 70. Дута? Чорта ҳам, 10 ба 70. Чорта 10 ба 70. Чорта 10 ба 70. Инош набаста соли? Кам. Вай, хона бисёр бастагӣ, якум гудода омадем. Юра, мо як хатоги кардем, мо байни шуда помидор коридем, помидор камтар. Гармии баъда бисёри баъд қапидем, лимонора касал кардем. Фаҳмо. Мана лимонхона. Дӯстдорони лимон, дӯстдорони табиат, чорта 10 ба 70. Ина бинед, мобайнош чӣ хел коркар кардагӣ, чӣ қадар тоза. Инаш ёш будааст. Инаш як сола, як ду сола, порсол шинондед. Мана оби қатрагӣ овардагиам, аз ҳамин ҷо мекушоянд. Агар хоҳе, оби қатрагӣ метиҳед, нахоҳед, ҷубур, а? Оби қатрагӣ мегузаронед? Ҳа, шлангош боло, ана, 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 шлангош оби қатрага поё мефуроред, ако. Мана беҳтарин, беҳтаринош ҳамин. Ин тур кашидед, барои ки офтоб назанад, гуфта бисёр. Болош тур будааст, мана ҳамдиёрони азиз, дидед? Хай, пешрафт шудааст, тараққӣ шудааст. Мана ёд гиретон. Ман ҳамин наворои ман барои шумо барои ёд гирифтан аст, барои аз якдигарамон. Харбуза аз харбуза, ҳамсоя аз ҳамсоя ёд мегирад, мегӯянд, харбуза аз харбуза ранг мегирад. Ҳаминда. Ман ҳамдиёрони азиз, дар ҳамин навор наворо ба охир мерасонем. Ва бинед, харбузаҳои қуш, э, харбуза гуфтам, дарам харбуза буд. Э, лимона бинед, ин чӣ хел бастааст, ина бинед, ина бинед. Дар ҳамин ҷо мо наворро ба охир мерасонем. Ягон кас ягон гуфтани дошта бошад, гап занад. Дар паноҳи Худо бошед.